салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза бародаро шахматни рисунка ира хидмат задагием ва ба камтар сабабҳо тарзи коркардашон навор кардан натонистем. свети бежи сиёҳ хати рисунка омадагия шахмат аям боло адметка мемонӣ ая угл сар мекунӣ. фарз кем айнам угл сар кади 60 сантиметр мемонӣ амхе адметка ва круг мерай то мехӯрӣ. ина рисунка дар коридори шахматни дар коридор задагия бисёриёт мефтем ки ами кирпичи сафеда ба чӣ задагӣ бародаро кирпичи сафеда ба шпаклёвка задагием. ина болоша декоратив задагием кирпичи сафед шпаклёвка қатия заминша сиёҳ кардем баъдан скотч зем кирпичи сафед задем. нигоҳ кунед чӣ хел беҳтарин омадагиай. ин тарафаш ин хона дар дора як дар аюса дора як дараш аюса не як дар дигаш аюса ҳами коридор намедрои иҷа хонаи майда иҷа хона мешава иҷам хона и кухни бания мешава. кирпич задагӣ яке аз беҳтарин ремонтҳо омадагия. ина арки тарафаша сиёҳ кардем пони кирпичи пара сафеда арка қатъи 40 баровардаги пони сиёҳ задем. ана ин тарафи арка декоратив зем ранги сиёҳ кардем декоративиш задагием. ва дастгира фаромӯш намекунем бародаром лайкора мемонем касе ки каналда меҳмонен обуна мешем ва касоне ки ҳамихе ремонтҳоро мехоҳед дар ватсаи мо бинависонед ашоди нарх наво суҳбат мекунем ремонт ҳам мерем ки ҷои нарх наво тоғри бигирад. бародаром шахмат беҳтарин омадагӣ хайра бо живои бинӣ дигар ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.